ҳамада салом дӯстон, Муҳаммад Шариф ҳастам бо шумо ва имрӯз рубрикаи ҳаёти муҳоҷир. лайкмонара барои дастгирӣ кардани барномаҳо фаромӯш накунед ва оғоз мекунем барномаро. Пеш аз оғози барнома мехостам хотиррасон кунам ба шумо ширкати Парвоз Авиара. Ин ширкат ба шумо имконият метиҳад ки ба даст биёрем билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон ва ба нархи хеле ҳам дастрас. Худо ва шукр рафтем границаро перешкат кардем омадем. ва ҳамчунин метонем ки сарҳад бигзарем тавассути самолёт ва айни замон боша тамошо мекунем сухани муштариёша. Саҳар соати 5:30 аз Екатеринбург дур омадем. 100% братан, чётко рафтем, ба ёрдами шумо гузаштем, братан. салом алейкум бародар. алейкум салом акай Муҳаммад. созен хубен? шукри худо, шумо соз? Рамазон муборак. раҳмат брат, шумо дам. хоб чӣ хел суҳбат мекунем? Видео тагриён мекунӣ ё ки чӣ хел мекунӣ? мақсад баъд аввал рӯа махкам мекарди барои хонагиак. дар видео маҳкам мекунам брат, не ки худам ма бояд бинем қатики гап мезанам. Меша дар видео болоша пиксел мезанем. хоб гириён кардане брат, ябора правилаи барномарам ҳам барои худ ҳам барои дигарам што фаҳмо боша. чӣ гунае ки медонед дӯсто, ман ду намуд барномае дорам ки суҳбат бо дигар шахсон мешава. ин яке ҳаёти муҳоҷир аст ва дигаре SM хайрия, яъне ки барномаи хайрия. ва ино чӣ гуна талабот доранд? дар ҳар ду барномаҳо дар ҳаёти муҳоҷир бештар одамое мебароянд ки ягон мушкилӣ да задагиянд, ягон кас фиребшон кардагия. мақсад барномаи ҳаёти муҳоҷир одамо карта намемонанд, мушкилии худшона гап мезананд ки бо ягон чи дучор шудагиянд. ба мисли бисёриҳо мебароянд ки ягон кас кидатшон кардагия, ягон машин задагиянд, ягон қалобода. ва барномаи хайрия ба хотире ки кӯмакшон кунанд. ва правилаҳош чӣ гунае? Талаботош чӣ гунае? одаме ки дар барномаи хайрия мебарояд рӯш ҳатмие, ӯ бояд рӯи худаш қати гап зана. а одаме ки барномаи ҳаёти муҳоҷир мебарояд имкон дорад ки дархост кунад ки рӯша дар мардум нишон натиҳем. лекин ман худам мебинем ба дар монтаж рӯша пиксел мезанам, хира мекунам. иш ихтиёрие, яъне ки ихтиёрие. баъд як чиз дигашам барзоро қайд кунам ки ман танҳо телеграм қати суҳбат мекунам. ишам бидонед мисол не барои тамошобинон гуфтаистам. хоб гӯш мекунем брат, як бор дигар салом алейкуму. мушкилии худат дар чие брат ва сабаби муроҷиат чие? мушкили ҳамин инстаграмда як сайти Тимур иммигранта панатсияш татаре ба хилум хато накунам, реклама мекунам Москва да дигар давлатҳои Европа. баъд аввал реклама кард ана Грузия омадана, мақсад аз сабаби депорт ду Москва рафтан. ҳамҷа гуфт кора рӯзаш ай $50 то $80 дар сафкада кор мекунӣ. стоимости мақсад оформлениямон гуфт 500 евро, агар праваи мотоцикл надошта боше 50 евро дигар. ана баъд омад чанд хапасш гуфт ки ҷо наборро маҳкам шага, кадом мақсад тест чӣ кунам, бана 100 евро барои ҷоша зайнт кардам, партияда. Всем салам алейкум. Вчера сделал рассылку по своей базе. 100 евро ман партам ҷома зайнт кардам, гуфтам як моҳ пас мақсад мерам. омад гуфтам ягон документ рӯи накардам, гуфтам ӯ документ туғри мекунем шумо, мақсад через наши документи можете попасть, гуфт у Грузии, да, мақсад гап зад. ягон документ рӯи накард, навистам, гуфтам мақсад гуфте документ рӯи мекунем, рӯи накарде. баъд фаҳмидам ки 20 одама гардондиянд, ё документ намекардиянд, ҳамин хел мегӯянд ки уҷа мепари, аёҷа билети Москва мегирӣ, ранг греза борида медроӣ, серано хелам раҳ намедодиянд. 20-25 узбеку тоҷика гардондиянд, вай пулошона бар намегардад. ба ман гуфтам ман намехоҳам риск кунам, мақсад пулма баргардон. менеҷериш гирифт, чӣ кард? чорни кард. худаша гуфтам ки шумо гуфте ки документ мекунӣ, ана ози боша меге ай мо зависит намекуна, мақсад ай пограничников зависит мекуна шуморо попастам в Грузию. гирифт чорни кард. ҳами як гапе брат ки любой дилхоҳ одамое ки ба ягон ҷо мега ки мо виза туғрӣ мекунем ё ки ҷои кор туғрӣ мекунем, дигар мекунем, ягон ширкат ҳеҷ вақт 100% гарантия дода наметавонад ки шуморо қабул мекунад ё ки намекунад. гуноҳи одаме ки ҳамин корро мекунад дар он мешавад ки агар ки шуморо дар аввали ҳамин корро сар кардан бига ки гарантия метиҳем ки мераед. ҳастай видеош канал задаш ҳозир ҳастай, мақсад ки гарантия метиҳем. мо приглашениятон рӯй мекунем, шумо через приглашени мо метавонед Грузияда кор кунед.
я он приглашение рои накард, ман навистаг. Ё масалан голос чи даже аст, баъди ки уже гуфтагия ки ай мо зависид намекунам масалан. Ай паграни чи зависид мекунам. ай гапа баъд ёне гуфтагие ки ту аллакай сума додагӣ. Баъд права гуфтам бо мекунем, мақсад праваи чӣ мекардиян? Фаршиви Казанский вокзали Москвада мекардиян. Мардумда ҳамин чизҳоро метиҳанд. ин ҳамира бардоро ба ёд бигирен. Дилхоҳ одаме ки оиди ҳами приглашение барои ҷои кор, виза кардан, дигар чиз, якум оне ки дурӯғ мегӯянд аз ҳамиҷа маълум мешавад ки агар ки бигӯянд ки мо 100% кафолат метиҳем. Чунки 100% кафолат ҳеҷ кана наметавонад дода. И аз худи одаме ки ин корро мекунад аз ӯ вобастагӣ надорад. ира консулствои худи ҳамун кишваре ки шумо бояд ба оҷа барен ӯ ришад мекунад, на ин ки одаме ки ин корро мекунад. Одами миёнарав танҳо ҳамун ҳуҷҷатгузории шуморо, дуруст кардани ҳуҷҷатҳои шуморо тайёр мекунад, шуморо кӯмак мекунад ки ин корро шумо худтон наметавонед карда. Танҳо одаме ки на ҳама одам медонад чӣ кор кардан дар кора. Ва ба мисли як усто мисол ту хоната худат метавонӣ ремонт кунӣ. Но леки усто нестӣ ку. Ту файрод мекунӣ як усторо ки ӯ таъмир кунад. Яъне ки ҳамун кори худша мефаҳма. И ҳам ҳамин хеле ӯ одам мисол медона ҳамин роҳша тақ кардани ҳуҷҷатҳоша дигарша ба эвази ҳамин кори худаш як миқдор суми мегира. Ва агар ки бигӯяд ки ту мо дар ине қадар сум бутем, мо ту ҷои тура зайнид мекунем, ту мераӣ, ту ине қадар сум буте, ту 100% мераӣ, и гапо дурӯғай. Ҳамин гапа шунавиден бидонед ки ин одам қалобай. Дар умум ту чанд сум сӯхтагӣ бирадаи кор? Масад 50 евро барои праваша, 100 евро барои оформление, 150 евро чӣ кардам? Авай мехостам бигӯм ки бовар накунанд авайда. Я ҳастай одамои дигаре ки буда ҳами хеле фреби ҳами ғалтае ки ягон ҷабридигаи дига дорӣ? Ёра, ман баъд через дига кас Грузия омадам, через як бачаки узбек. Иҷа ана бачакои узбекай, тоҷикай қатимон ва худаш ҳамиҷа буда, бачаҳои узбекай, мақсад ҳама ҳавай худша кофтаистае ки ҳавай як бор Грузия бия ба мо дидем чӣ кориш кенда. Ту баъд рафтӣ охирда уже? Мара дига одам ба документ туғри кард, через дига одам омадам. Вай мара чорни карда, ма билет ма уже гирифтагӣ будам. Ай сабаби гирифт вай чорни кардам, ҳам факти чизош ҳастави. Дар ҳоле ки через дига одам кардӣ, чанд қадар сум расход кардӣ? Ягон сум расход накардам. Ин оқози ман гуфтам. Ҳам билет ма гирифтам омадам. Яъне ки кори мешиданиро айта сума гирифтан бо дар умум накардан. Бале, вай ай мақсад дар ҳами Грузия ин мардак 100 одам гуфтагиаша ки ма дар ёв гуфта ҳамихе барои ин корш пул гирифтага, ана ин намедониста ки вай бо отдельно ай ҳар як одам 100 евро талаб мекарда. Яъне ки ду тарафа фреб карда. Агар ки метавонист ҳамун сум қатӣ биёра, ина мардум ози 20-25 каси ҳамун узбек бачаҳоро гардондиянд. Пайда пула вай намегардона вазурат 100 евро. Ай ҳар як одам 100 еврои 20 одам $2000 $2000 евро мешавад. хеле коро бисёр хеле коро ози бо ай худ ба хайр ки камтар мо як чанд қа пеш будак видео кардем. Ширкате ки духтари тоҷик қат як озарбойҷонӣ ҳар як одама 500 1000 то 2000 фреб кардагӣ буданд ки зиёда аз 100 чанд одам буд. Для граждан Таджикистана, Узбекистана, Туркменистана, Кыргызстана граница в Грузии закрыта. Попасть сюда самостоятельно вы точно не сможете. Ва дар умум дига бардор да гуфтанем ки дӯсто эҳтиёт бошен. Чизҳое ки ман дар боло гуфтам ҳамин гапҳоро фаромӯш накунед. Хоб бародар, мо гирифтем гапҳои худта. Ма Instagram дорам гуфтем барои алоқа кардан. Instagram, Telegram шароитон мекунам ози баъд ма да видео мемонам. Баъд чизе ки ҳаста ягон чизое ки дар умум чӣ материале ки дар ин бора ҳаста рое ки имкон шава агар теста рое кунӣ, ма ният дорам ира ҳамин рӯз бурорум. Рӯз якшанбе барнома ҳамаша рое мекунам. ҳаёти муҳоҷир ҳамин рӯзае. Хоб агар ягон чи илова набоша брат, ҷанбазш мекунем. Не ҳамин буд арзи шикоят ки мардум бидонанд мақсад фирефта ҳамин нашавад. Бале, беҳтарин корро мекунӣ брат. ин кор сабаб мешавад ки дига одамо дар ин дом намеафтанд. хуб, панот ба Аллоҳ брат. Хеле дӯстон, фикр рахтаи худтонро дар комментария бинависен. Аз чунин ҳолатҳо эҳтиёт бошен. видеоҳои дигари канал тамошо карданашро фаромӯш накунед ва ссилкаҳои лозима дар рӯи экрани шумо ба мисли обуна шудан дар вип канал. Вип канал бисёриҳо мепурсанд, вип канал барои чӣ? Вип канал барномаҳое ҳастае ки
дар ҳаёти лозим мешавад. веб канал дар барномаҳое ҳастае ки мағзитро тамрин метиҳад. ба мисли барнома кардагием ки барои чӣ одам дурӯғ мега, чӣ бо одам дурӯғ мега, чӣ гуна одам маҷбур мекунанд ки аз ҳақ рӯ бигардона тарафи ботил шавад. ҳамчунин дар бораи стресс гап задагием. Чӣ зарар дорад, чӣ хубӣ дорад. чӣ кор кардан дар коре ки гирифтор наша ё ин ки гирифтор бошӣ аз ӯ тезтар озод шавӣ. дар умум чунин барномаҳо, агар ки ман бигӯм дар бораи барномаҳош гап занам, як видеои дароз мешавад. агар лозим бошад чунин барномаҳое ки ба як калима агар бигем лозима дар ҳаётат, пас дар веб канали мае. ссилкаш дар рӯи экран ва дар якум комментария закри пичидагӣ. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.